Алло. Алло. Нурик? Лабай. Сирочка ҷодай? Чӣ ба телефонша намебардора? Наудаю децат. Сироҷ таги хок дад. Рӯзи туед мурд. Дигар накоша. Нестад аяеб. MC Сироҷ. Туи ты марги машир. Ай қисми дышай. Сабти овоз бо сифати олӣ танҳо аз Big Star Production. рӯзе ки мара бурдан супоридан да хок фақат да идин омада дар кор ба дишқи пок рӯзи туи ты ҳама дӯстои ма гирёнан рӯзи вафоти ма душманои ма хандонан ки ман нестам да дунё озод гузарон туйта да тани ма кафанаю да тани ты бофата ты хирсандӣ кадангир рӯзи вафоти ма ма да вадам истодам гуфтум бе ты мемирам ма бе ты мемирам гуфтум ина нестам да дунё ты боша хиёнат кардӣ да ишқ бевафо номи ты зеб медодай да бари номи азнам номи ма хати соли вафотам да болои гури ма худоё ма барои ячи ӯра дӯст доштум ба худо қасам хӯрд ки дӯстут медорум бу беимони ҳаром дуруғу бидай дуруя ма ранги беахлоқ бидам ки даушидам соя сабр ты сабри ман нестӣ ты вообще дигашидай ӯе ки ман интизор будам ӯ тағйир ёфта ма ӯе ки дар дилам доштам ӯ ты нестӣ сабр ты нестӣ ӯ ты рақс бикун музикамон дод за рақс кӣ да болои гури ма масура мехонан рақс кӣ сабраи ғамои ты бидон ки ман мурдагиюм рӯзи туи ты ма ай дунё рафтагиюм илтимос рӯзи туиш як қатра оби никоша да болои гури ма чошея дон матори муша мехом қайчи ки напартояд да болои гури ма бушкантарак мун ки мемонад да танаи ма ҳамин қайчи мехоҳам ай хотира бимона ай ма да ӯ хотира ишқи пок мемона диққати ма бидӣ мегуфтум ки ҳаёти май вақте ай барам рафти мурдай мара надидай ма ошиқ бидум натури ба мурда розӣ шидум вақте хиёнат кардӣ да бари дигара дидум ишқи дишия ки ошиқ ба марг розӣ шид охирон мисраи ма туи ты марги маши